мақомоти вилояти Суғд эълон намудааст, ки дар шаҳри Хуҷанд бахшида ба рӯзи парчамаи Тоҷикистон чорабинии бошукӯҳ баргузор мегардад. Салом бинандагони Хабар ТG, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Бино бар иттилои дафтари матбуоти ҳукумати вилояти Суғд, ки рӯзи 23 ноябри соли равон соати 10:00 бахшида ба рӯзи парчамаи давлатии Тоҷикистон дар майдони парчами давлатии Тоҷикистон воқеъ дар хиёбони ба номи Раҳмон Набиеви маркази вилоят чорабинии бошукӯҳии идона доир мегардад. дар ин бора нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати вилоят тасдиқ гардидааст. ҳамчунин мақомоти Суғд барои дар сатҳи баланд гузарондани чорабинии муҳими сиёсӣ масъулин сохторҳои дахлдорро вазифадор кардааст. манбаъ таъкид намудааст, ки дар ин доираи таҷлили рӯзи парчами давлатӣ дар назар аст, ки ду самти хиёбонӣ ба номи Раҳмон Набиев роҳпаймои ҷавонон ва сокинони касбу кории гуногун низ сурат гирад. ёдрас мешавем, ки рӯзи парчамаи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз идҳои расмии Тоҷикистон 24 ноябри соли 2009 бо фармони президенти Тоҷикистон қабул гардида ҳар сол 24 ноябр ҷашн гирифта мешавад. 24 ноябри соли 2009 бори аввал дар Тоҷикистон рӯзи парчамаи давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашн гирифта шуд. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? ҳама фикротонро дар комментария нависед.